ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан боша, марама шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аз куҷо хона, замин, квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи Данғара, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, территорияи шаҳри Кӯлобом ҳастанд, территорияи ноҳияи Хӯросон, территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониё, Вахш, Абдурахмони Ҷомӣ, ноҳияи Ёвон ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон катӣ. ва ҳастанд квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар ва аз дигар ҷоам ҳастон азиз. Нархҳо фақат нархҳои арзон, яъне ки ҷудо карда барои шумо видео кардем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 127 сомону 50 дирам. касе ки боз мегӯем агар ягон замин, хона, квартира барои реклама кардан бошад, ина рақамҳои WhatsApp, Telegram, дӯстони имо дорад. Марамат чизе бошад рӯй кунед, реклама мекунем. Мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания якаи нозима ки грузоперевозка, якаи нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бод дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта WhatsApp доранд. ду рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компанияи боварӣ, компанияи грузоперевозка якаи нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, назди мошинбозор, дӯстони азиз. ҷои беҳтари шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, назди мошинбозор. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастанд, ки хонаи нав. 3 сотиқ замин, 4 дар хона ҳастанд, бо 2 лина ов пайваст ҳастанд, дӯстони азиз. Свет об дорад, 2 намуд лина мегӯяд, ов дорад. хоб дӯстони азиз, 4 дар хона ҳастанд, қатъи мақсад ки ҳаммом, такхона дорад, дӯстони азиз, ва даруни хонаҳо, дӯстони азиз, стаяшкаш кардагӣ ҳастанд, трезаҳош дарошка часпондагӣ ҳастанд, фақат ки шкатур нокарда. хоб монтаж ва дигар корош, ҳамин баъзе корош монтагӣ ҳастанд, бо такхонаи калонам дорад. хоб об свет, дӯстони азиз, ва 2 намуд об дорад, дӯстони азиз, ва мақсад ки сточи ки ҳама чиз часпондагӣ ҳастанд, фақат ки ҳам дурунша ба дилтон ремонтша мекунем, медонед зиндагӣ мекунед. хона ҷои беҳтарин, ҳама чиз дар наздикиш ҳастанд. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ҳастанд, бо муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои ҳисобшунаи рақамҳои вавилон ҳастанд. рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ, дӯстони азиз, назди мошинбозор, яъне ки шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, не ки тарафи Рӯдакиро нигоҳ мекунад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, рақамош WhatsApp ва рақамҳои дастиём марама занг занед, маълумотро гирем, бо арзон мешавад сироч. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд, дӯстон. инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи 9 километр назди Даврӯзаи Душанбе. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 6 хона кардагӣ ҳастанд, ки бо об, свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, дӯстони азиз, чойлоби ангор, дарахтони мевадиҳанда. хоб хонаҳошам ремонт кардагӣ ҳастанд, дӯстони азиз, дастроshна фурӯшиай бо нархи 480 000 сомонӣ нархи хона боз муомила мешавад. шаҳри Душанбе, хоб 9 километр, Даврӯзаи Душанбе, дӯстони азиз. хоб оиди хона агар шумо хоҳед ягон маълумоту иловагӣ, ягон саволу иловагӣ боша, барои айниқтар кардантон дар рақамҳои поёмда занг занед ва рақамҳои WhatsApp-шон маълумоти пуррашу, дӯстони азиз, худатон гиред. срочно мегӯяд фурӯшиай. ва одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои болобда ҳастанд, 20 WhatsApp ҳастанд, рӯй кунед, мо рекламада мемонем. лайк азаред, наворо то охираш тамошо кунед.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. сирочинаи хонаи мансардор дӯстон аст. Хонаи мансарди дом қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар ҷамоати деҳоти Ганҷрез яъне ки Уртабуз дӯстони азиз хонаи мансардом. хоб дӯстони азиз се сотиқ замин масоҳат дорад ки се хона кардагӣ аст ки бо методи ки плюсика се дага дар боло проект дорад мансардор мехоҳем далшам кирен вайш бу дар чизи шумо. хоб ҳоҷатхона ошхона баня кухни ҳама чиз дӯстони азиз дорад тайёр ҳастае. хонаҳоам ремонт кардагӣ аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи хона мегӯяд 315 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мекунем. шаҳри Ҳисор ноҳияи Ганҷрез ҷамоати Уртабуз дӯстони азиз яъне ки доми мансарни. хоб нархи хона 315 бо муомила дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ марҳамат дар рақамҳои поёмда ҳастае 43 занг занем маълумоти пурраша гирем. ва як чиз ногуфта намонад агар ҳамин кадоме ки навори моро тамошо кардестен агар дар ҳамин навор хонаи маъқулӣ квартираи маъқулӣ ки замини маъқул ки наёфта бошен дар комментари мо нависед мо дар видеои оянда гуфтагӯи шумо ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. хоб кӯчаи Крупский дӯстони азиз Крупский 128 хонаи 1. хоб духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад 44 квадрати метре. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстони азиз термис. дӯстони азиз ин хона мақсад ки тарафи автоцентр дӯстони азиз нигоҳ мекунад тарафи заправкаи аллат гуфтагӣ аст ва тарафи газпром ҳамин тараф дабдай. хоб хайр ремонт дорад дӯстони доми чор ошона аст дар чорумаш қарор дорад ремонтҳои хуб бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ошхона баня кухни термис ҳама чӣ дорад. сарошона фурӯшӣ ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Крупский 128. нархи квартира 470 бо муомила дорад. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати деҳоти Офтобрӯя дӯстони азиз хонаи баракай. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки барак дӯстони азиз плюс дар дуруш кухни баня ҳоҷатхона дӯстони азиз кардагии соҳибшон. хоб дӯстони азиз хай бо як бочкаи дига 4 тонага барои об дорам мега соҳибшон якчанд ҳамун дарахтонам мега шӯнагӣ ҳастем ва 5 сотиқ дига замин ва наздикӣ шуда мегӯяд мактаби нав ҳаста дӯстона ва медпунга мега ҳаста ва то таксиёрам мега ҷои дур нестае ҷои соз. хоб нархаш мегӯяд 65 000 сомонӣ ҳастае боз камтар муомила мешавад илтимос мега фақат конкретна хайдро роҳи мошингар дорад. рақамҳои поёмда аст рақамҳои мегафони соҳибшон каси заракор аст марҳамат занг занад. ба хотири меҳнатҳои мо лайка занед ва наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа дар 14 микрорайоне ки пеши масҷиди 14 микрорайон азиз доми кирпичини доми чорошона. хоб духонага квартира ҳастае дар якум ошона қарор дорад доми чорошона ҳастае 50 квадрати метре. боб совет дӯстони азиз таъмин аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис подвал ва агаротам дора мегӯяд соҳибшон. ин дом мақсад ки худаш чорошона ҳастае квартираи фурӯшӣ ки ҳозир мо реклама кардем дар якумаш қарор дорад инчунин подвал ва агаротош дар ихтиёри ҳамин хона ҳастае. дӯстони ремонтош барои зиндагӣ мешавад дастроошна фурӯшӣ ҳастае нархаш 370 бо мақсад ки муомила дорад то қа суми хоҳед дӯстони азиз алиш намешавад 370 омада мега бинем маъқул шид арзон мекунед пеши масҷиди 14 дӯстони азиз тарафи вокзал тарафи бозори фаровон ҳамаш назди обшим маркази шаҳр гӯем хато намекунем. марҳамат дар рақамҳои шумо мондагӣ аст занг занед маълумотша гирем фақат лайка занед навор то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки бо времинкаш қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз шаҳраки Шарора дӯстони азиз яъне ки аз политехникум мегӯяд 10 километр мегӯяд бо то хонара. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки хонаи баракай коробкай бе ремонтай. хоб сирочна мегӯяд фурӯшае гирдванаш пол мехоҳад маҳкам. шаҳри Ҳисор маҳаллаи Уртабуз шаҳраки Шарора дӯстони азиз аз политехникум 10 километр поён. нархаш 110 000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад. кайсида ки дар кор аст ягон маълумоту иловагӣ хоҳад оиди ҳамин хона фаҳмида дар рақамҳошо занг занед ва навори моро дӯстони азиз то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино
рӯпарои фабрикаи ширин. Духонага квартира аст дӯстон ки дар чорум мошина қарор дорад 47 квадрати метр. Ин квартира духонагаи дарунбадорон дӯстони азиз, дарунбадорам хисобшон гуфтаган аст. ремонт дорад дӯстони азиз дар рӯпарои фабрикаи ширин, ноҳияи Сино, ошхона бания, кухни термис ва дигар чиҳои лозимӣ. Ҳамин қадр маълумот. Нархи квартира 480,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад, мега соҳибшон. خب خیلی وریتون را بینید کدومی که میخرید نبود زنگ زنان معلومات پورا و انیشه از رقم‌های حسابشون گیر همین قدر معلومات. و دوستان از کسی که هم خرید کوارتیر فروشی، خانه فروشی، زمین فروشی، یگم ماشین، یگم تکنیک، یگم کمپانی، یگم محصولات که برای رکام کردن باشه میتونید که در همون مراجعه کنید و رکام داده میمونیم. در رقم‌های بالابدا است واتساپ، ایمیل، تلگرام، رقم‌های 2020 رقم‌های موای برای رکام. مرامت روی کنین و لایکتون را فراموش نکنید از زنید. мегзарем ба наҳум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Тутов. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки мақсад гирдаш як-ду тарафаш маҳкам аст ва временкош, фундаментош рехтагӣ аст. дӯстони азиз, лаби роҳ дорад. шаҳри Кӯлоб дар тарафи Тутов. хуб дигарша хутон бо занг мезанед мепурсед. нархаш мегӯяд 45,000 сомонӣ аст, бо савдо дорад. ростига маълумоташ камтар аст дӯстони азиз. нархи 45 та 8 сотиқ замин намихали фундамент рехтагӣ дорад. шахсоне ки мехаред оид ҳамин хона рақамошон дорад, ватсап ҳам дорад. ҳам рақамошон кор мекунад, ҳам ватсап ҳам дорад. марамад на занг занен маълумоти пурра ва аниша хутон бо гиред. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, дар деҳаи Якатул гуфтага аст, яъне ки Кӯйбеш. дӯстони азиз, خب 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, 3 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз, хона коробка аст, яъне чихе гӯшткатори монтаж дар тирезавош часпондагӣ бо рангу бори хе корош мондагӣ. дӯстони азиз, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар ҷамоати Якатути Кӯйбеш. дӯстони азиз, хоб 6 сотиқ замин, 3 дар хона, қатъи калидор, ошхонаш кардӣ, гирдаш маҳкам. нархаш мега 270,000 сомонӣ аст, бо муомила дорад. нархаш 270 та савдо дорад. ростига маълумотои хонаро соҳибшон хай камтара гуфтагӣ ҳастанд. кадоме ки мехарам маърамат занг зана ва вариантҳои алиширам мега дора, метавонед ки вариантҳои алиширам пешкаш кунед. ҳамин қадр маълумот. аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира дар кор аст нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушониён, хоб тарафи ҷамоати Заргар, деҳаи заводи ғишт. 6.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст. дӯстони азиз, ки бо калидори ошхона бания ва якчанд дарахтон ва замин катӣ, на замини кушод ва дарахтони навам шонагӣ аст. дӯстони азиз, ин хона дар тарафи Заргар қарор доштааст, деҳаи заводи ғишта, шаҳри Бухта, ноҳияи Кушониён дохил мешавад. нархаш мега 180,000 сомонӣ аст, бо муомила ва савдои хуб мега мешавад. дӯстони азиз, хай чанд қадр ки маълумот соҳибшон дода буд ба шумо расондем. агар кадомтон ки мехаред занг занем, боқи монда маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба 12ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар ҷамоати Обшорон, деҳаи Қирғизобод. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст, ки бо об сифодаи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, дӯстони азиз, термос ва як калидор. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, қатъи калидору ва анҷомхона ва ғайраш ва якчанд намуд дарахтон. дӯстони азиз, ҳамиша дорад, гирдаш маҳкам. хона мега дастроshона фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ. нархи хона аст, боз мегӯяд муомила ва савдо мекунем. ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обшорон, деҳаи Қирғизобод. дӯстони азиз, ҳамин қадр маълумоти хона ба шумо расондем. касе ки мехарад маърамат занг занад. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот барои реклама кардан дошта бошад, дар рақамҳои болобда аст, ватсап да муроҷиат кунед, мо рекламада мемонем. дӯстони азиз, лайкотон назанед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Раисвед. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки хонаҳош кардагӣ аст, коробкаи болош нобшонда. дӯстони азиз, хоб нархаш мегӯяд 55,900 амихел монди, хай обшин 56,000 сомон мондиян, бо мақсад ки муомила дорад. хона коробка, дӯстони азиз, бе ремонта, ду хона кардагӣ аст, бе ремонт, нархаш 56,000 сомон аст, бо муомила доштааст.
оиди хона мегӯяд касоне ки ягон маълумот хоҳад иловагӣ на рақамошон мондагӣ ҳастанд мегӯяд занг занед ҳамаша мегӯяд соҳибаш фаҳмонда метиҳанд. ин буд наҳори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.